Салом, дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. Духтарако, олиам акция дар 12-ум дарвозаи тараф Тилобозор, лестница кати мефурем, пеши магазин дуэтажа. Курткачо ҳамаш, духтаро, 60 сомонӣ. Ё чандия? 45 сомон. Баъд мо 12-ум дарвозаи тараф Тилобозор гуфтам, подвалда 45 сомон. Хали домашнико барои кӯдако. Духтаро, дер накунем, доставка надоранд, духтаро. Дӯстони хуби ман, салому дуруд мегӯям ба ҳар яки шумо. Рӯзу рӯзгори хуб насибатон бод. Медонам, ки аз ширкати бонуфузи Фаберлик ҳар яки шумо огаҳӣ доред ва аз молу маҳсулоташ харидорӣ кардаву истифода бурдаед. Ва боз медонед, ки чанд соли ахир яке аз ширкатҳои муваффақ, бонуфуз миёни дигар ширкатҳо ин ширкати Фаберлик аст, ки тавонистааст тамоми бонувон, занҳои хонанишинро ба кор таъмин намуда, соҳиби маош ва албатта ки ба муваффақиятҳо бирасонад. Ман кор дар ширкати Фаберликро ба шумо тавсия медиҳам. Хиромон Бону мегӯяд, ки ман омодаам, ки тамоми занҳои хонашинро ба кор даъват карда, тарзи дурусти кор карданро биомӯзонам. Роҳбари Хиромонбону, апаи Саидабону Раҷабова, хеле зани фаъол ҳастанд ва метавонанд, ки шуморо ҳамеша дастгирӣ кунанд. Рақам мемонам, муроҷиат кунед.